таслими ту гаштем саропо ки нагӯям дар пеши муҳибон сари таслим надорем. дарвешу фақирем ба як гӯшаи дунё, бо неку бади халқи худо кор надорем. ҳамада салому алайкум бародаро, дӯсто, подписчикои канал. амҷиша гуфтан камтарак чай барои он хотире ки ман статистика нигоҳ мекунам, бисёри одамое ки тамошо мекунанд дар канал подписатсия нестанд. Не надо так. ҳам хеле номардӣ накунед. ҳамада салому алайкум. имрӯз рубрикаи комментарияхонӣ мешавад. мо ҳамин рубрикаро махсус плейлиста ҷо кардагем. видеои ма дар канал плейлистҳо қаҷи доштагия касе ки намедонад. Чӣ хеле бугум барои чӣ вообще ҳамин плейлистҳо ҳар намуд контент пайдо шудагӣ, агар шумо бидонед чӣ хеле видео мекардам. видеое ки ҳар намуд тематикаҳои гуногун дора ба ҳар канал ҷудо кардагӣ будам ва имрӯз ҳама ҳамира дар як ҷо кардам. ҳамин худаш чӣ гуна пайдо шудагӣ, чӣ ба чанд намуд канал да мо пайдо шуд, ё ин ки чӣ ба ма чанд намуд тематикара имрӯз дар плейлистҳо ҷойгир кардагӣ. марҳамат метавонем биненем плейлистҳои немхелие ва ё ҳар намуд контент доранд. вақте ки ман блогер шудам, ман изначально намедонистам ки ман мақсад чӣ намуд контент бояд бикунам ва дар ҳамин канали SM Шарифовам контентҳо ҳар гуна мебаромад ва ба хулосае омадам ки контентҳоро сартирават кунам, ҳар комуша дар махсус канал. ҳамин кор барои чӣ шудагӣ? мисол одам блогер мешаванд ба хотире ки ягон махсус тематикаро дӯст медоранд ва мехоҳанд ки дар бораи ҳамон гап зананд. блогер шудани ма да контенташ по кайфи хидма, яъне ки ма да чӣ хели контенте ки маъқулае ҳамуро бояд сиёмка кунам ва мешавид ҳама хеле вақто дар рафти блогерӣ ки мара да бадам мезад. бабо соз мешид ва фикр кардам ки чӣ мешавад сабаби ҳамин бошад ки мисол мара да бадам мезана хеле вақт. Да бадам дар асл хиди контент неву, то есть ки видео кунӣ неву, махсус контент мезана да бадам. барои ҳамин хотир махсус канал ҷудо кардам ма ки определёни тематика дошта бошад. И ба хотири он набуд ки мисол блогерое ки мусор мекунанд дар канали тоҷикӣ чанд канал ма бисозуму вора ай байн дафт кунем, барое ки ёро дафт карда намешавад. аз чӣ хотир ки бисёр тамошобинҳо худчунам мусора дӯст медоранд. кушодум ма дигар каналора, лекин баъдан фаҳмидам ки нафик дар корай чанд канал. ҳама ҳамиро ман метавонам дар як канал кунам. яъне ки кадом намуд темае ки ман дар по кайф ва сиёмкаш мекунам дар махсус плейлист мепартам шуда. шумо ҳам метавонед дар ин плейлистҳо бинед. аз ҷумла дар ин плейлистҳо ҳастанд комментария хондан. имрӯз дар бораи ҳамияй ва комментариёро мо чӣ гуна мехонем бародаро. ҳозир ман фикр кардам ки кадом видеоро комментарияша бихонем ва дар сари ман хе фикр зад ки чӣ кадом видеоро. Я хуй знает, блядь. ҳозир ман як видеоро мегум. мисол бисёр тамошобинҳо фикр мекунанд ки ман специално ҳамин видеоро хондастам ки намедонам ҳарчи дар сари одам меяд. барои ҳамин хотир ман интихоб кардам 5 та видеои охирони канала, яъне ки ай охир ҳисоб мекунем, яъне ки видеои последние ки дар канал аст ай ҳамон ҳисоб мекунем 1 2 3 4 5. вақте ки ман видеоро сиёмка кардастам, охирон видеои канали ма и кор дар Англия сепшинонӣ ай ҳамон ҳисоб мекунем, ҳамон якум мешавад, дуюм сеюм ҳисоб мекунем 5 та. ай ҳамин 5 та ман якташа мехонам. ҳамин яктае ки ҳамиро ман мехонам комментариёша, ҳамиам случайно, яъне ки ман ай 5 та интихоб намекунам. чӣ хеле ки медонен ҳастай метова фокусша ина хеле карочи рандомайзер меган ира. карочи на рандомайзер меган, медонед шумо. о ана рандомайзер дар ҳамиҷа интихоб мекунем, случайни интихоб ай 1 то 5 мемонем. баъд анҷа сгенерировать меҷахем. ина ози маҷахидагем и 5 да исуда ина бо меҷахем да инҷа мисол сгенерировать 4 мераис кунам. ина допустим бо агар бижахем сгенерировать ма автофокуса да чашм мондагӣ мара қабли сехама баҷо кунам. мисол нигоҳ кунам, меҷахем 1 меҷахем 5 меҷахем ҳар хел случайна бировардан мегира. анаки ози мо ин ҳами дофа ки ози ман меҷахам ҳами дофаш реалне а 1 то 5 рақами чанд меброя. рафтем 4, яъне ки охирон 4 видеоро ҳисоб мекунем, комментария ҳамро мехонем. рафтем охирон 4 видео. якта якумуш меша кор дар Англия, дуюмуш меша аз бомж ба миллиардер, саргузашти Стив Ҷобс ва ҳамкор. сеюмуш меша ҳамкори мо одама хурди ҷин ё маводи мухаддир одам буд ки одама хурдак. сеюм. чорумуш меша шуш талоқш кардаи бигиремша. иам барномаи комментариёй. так чандум буджа? чорум. короче парадокс тофт. яъне ки чорум ҳами баромада, чорум видеои мо ҳамия. яъне ки мо комментариёҳои видеоиро мехонем ки дар он ма комментария хондагим.
Чё? Чего, блядь? Короче, ну рафтем, фарқ надорад. ҳамхе баромад договориса кардагӣ будем ки ҳамхе мекунем. Ва чун ҳар вақта бародаро ссилкае ки дар комментария видео гузошта шудагия, шумо ози медонем ки варзиш чӣ хел сахти баъд мошини бад рафтесте, шумо дар ҳами кортон метонем пул кор кунед, яъне ки вақти хитонанат ҳама дар тамошои варзиш бигузаронен, бо метонен дари шуғли дӯстдоштатон пул кор кунед. Агар ки ту ягон дастаеро ки хуб тамошо мекунӣ ва бовар дорӣ дар бурди ӯ, метонед дар бурди ӯ даста пул кор кунӣ, яъне ки во бурд мекунанд ту пул кор мекунӣ. Барои кора кардан ссилкаи дар комментария закрепиштага метонӣ бигзарӣ, биним хордиса, бутонӣ бигзарӣ регистратсия кунӣ, командаи дӯстдоштаихта интихоб кунӣ ва фаромӯш накунӣ агар ки якум бор регистратсия кардиста бошӣ, дар вақти якум регистратсия кардан дар депозити аввалот метонӣ ба промокоди канал бонус ба даст биёрӣ. Ссилка промокод дар комментария закрепиштага. Да ты заебал. Рафтем. Фирӯз Хоҷаев менависад: спасибо, Муҳаммад. Честно говоря, брат, я всегда твои видео жду каждый день. Саломат боши, брат. От души Фирӯз менависа. Бо я Фирӯзи дигар некиш Мисоқов. Саломат боши, брат. Та ҳаминҷа заодно мебинем касиро лайк намонде, майла лайкушро монда рафтан мегирем. Денис Думов менависа: ассалому алайкум, аз Англия раҳмат, акай Муҳаммад беҳтарин видео мекунед. Номи ман низ Муҳаммад. Хато накунам 4 ё 5 сол мешавад аз ҳамун вақти блогер шидӣ подписчики худам. Барор мехоҳам ба корот ҳамном. Саломат бошӣ, брат Денис Думов. И одам бо истифода бурдагӣ аз суперчат. Суперчат чия? Яъне ки дастгирӣ кардаи моро ба 1 фунт 79 пейс. И бародар худаш барои чи ба фунт, барои хотире ки дар Лондонай. Суперчат ҳамин хел функсияе ҳастае ки ту блогери ки ба ӯ мухлисӣ метонӣ дастгирӣ куниша. Суперчат вақти комментариёро шумо хондестен, листат кунед телефон қади и тараф, яъне ки хел суперчат мебурояд. мувофиқи ҷои қарор доштатон шумо ҳамун валютаи ҳамунҷо хати метонен ин ҳамихе комментар рӯй кунен. Комментария шумо ина ки дидестен выделят мешава ба дигар текст, то есть ки болошта суми дастгирӣ кардагитон мебарояд ва худтон интихоб мекунед ки ба чанд сум дастгирӣ кунед, худ ба капек ё ин ки худ ба ивази ягон бутилка об ки ма брам ягон об бихарам. Так что раҳмат, брат Денис, барои дастгирӣ, барои қадр кардан ва ҳамчунин барои истифода бурдан аз суперчат. Хата лайк мондагӣ набудем, 12 рӯз пеш карда буда ин кора, нама навдидам. Ва кстати шумо дар комментария бинависен ки ҳамин хел барномаҳои рубрикаи комментарияхониро мақсад ё редка мешава, ман кай вақте ки буфорам яке сёмка мекунам. Шумо бинависен ки чӣ гуна кунем, ҳамин хел рандом на интихоб кунем 5 видео охира кадомша бихонем, ё ин ки махсус видеоро, агар ки шумо бигӯед махсус видеоро бихонем, шумо дар таги ина ҳамин видео бинависен ки дар барномаи дигари комментариҳои кадом видеоро бихонем, ё ин ки бинависен ки рандом намхе ки случайно. Мақсад бинависен ша ихеш кунем ё хел. От души. И от душиё даёд музад уже бисёр от души шидага. Ма дар охири ҳамин видео гуфтагӣ будам касе агар ҳам барномаро бихоҳад ки мо давом диҳем от души бинависен. ва иро дар охириш гуфта будам занш ки то охира тамошо кардагиам ва мехоҳам. Бародаро Саид мегум ака историяҳои худам ай кино индиски дазуран. Охи ҳама историяҳои хита гавзам, брат. Дар бораи историяҳои худ видео мекунем. Ну серьезно, это без шуток. Ҳамихе историяҳое ки мақсад любовни, предательство ва ягон чизое боша ки мақсад серьезни, реальни историяҳои ҷолиб боша. Агар бихоҳем ки мо мисол дар канал бироя, мо дар бораи метонем видео кунем. Агар ки изо бикашем бигем хай ному фамилияи ман набироя ё ки ай одам набироя, мо метонем номуро ҷоашона иваз кунем, махфӣ дигар ном. Ва хе мегем ки номо иваз кардагем. Мисол ҷоятда кира мегем ина Сайд Қил Билол ята болода буд, ҷоята гашта Free Fry. Тамом. Серьёзно бардор, метонед дар Telegram бинависен историётона. Аввал коротки бигем ша кӯмак гӯш кунем, интереси боша, баъд пурра метонем бигем. Тамом. Сарш мекунем. Барои Афғонистон Толибон қашшоқӣ видео бикун, лайк монем бинан. Де талай гирифтай радно ҷон видеои худ, комментарияи худат ира навистай. Магазин чи? Магазайн. Так, окей. Абдурасул менависа Шербача души. Саломат боши, брат. Виска менависа зинда боши, Аллоҳ нигаҳбонат боша. Саломат боши, брат шумода. Равшанзода Осим менависа зинда боши, толка вперёд. Ака дар бораи Илон Маск видео кунен, пешаки раҳмат. Комментарият як талай гирифта, ма бояд тайга мондумша. Яъне ки бародари ягон одаме ки дар комментария менависа ягон мавзӯъро шумо мехоҳед ки ма дар бора видео кунам, дар комментария ҳаму даромада дар ответаш шумо бинависен ки мо ҳам тарафдорем ва лайкш монен комментарияша. Муродали менависа акай Муҳаммад психологически нақл мекунед ки одамо худша дар ҳамун ҳодиса тасаввур мекунанд. Баъзеёша аҳамият надиҳед, видеои навта интизорем биги лайка. Ба хотире ки оне ки ту фаҳмидагие ки
тарзи подачаи ма психологическое ки одам хача дар ҳамон ҳодиса хиёл мекунад, ту бояд ишам фаҳмӣ ки баъзе реаксияҳои ма ки дар ягон комментария метиём ишам по сути бигем бозие. яъне ки агар ягон видеоро бинем ки ма ба назар мерасам ки ма барои ӯ переживат кардам, зиқ шидам, вовой чашмом қатор рехтесай. По сути ман зидди ҳама хел одам издеваться мекунам. Хеле ко меган ки издеваться кардан одама хуб нестай, лекин издеваться кардан одама хуб нестай. Правильно, тогда ман ҳеҷ кара издеваться накардам. Барои он хотире ки одам ай дигар мавҷудоту ба чӣ фарқ мекунад ба ақлаш. Одаме ки ягон чизи ҷазир дар чизи хуб менависа, по сути ӯ ай ақл қарзорае. Как там с деньгами? Агар хеле ҳисоб кунем одам нест, просто ягон мавҷудотае. Короче, так, я не виноват, братан. От души, бро, саломат боши, брат, Назрулло. Welcome happy менависа. Зиндаву сарбаланд боши. Салом алейкум ва раҳматуллоҳ. Ай ғариби. Саломат боши, брат. Ва алейкум салом. Дар комментария и бародар як каси дига дар омада навистае ки яъне ки Ином Ҷураев от души, брат. Саломат боши. Кстати ишам. Блин, ҳами овоз дар сари ма омадааст аз ҳамсоё. Имрӯз шта қити кардааст. Я намедонам. Ирӯз якшанбе ба ҳамон хотир. Овози ӯро мумкин шумо дар микрофон кам бишнавед, лекин ман хеле хушрӯш навидистам ки ака шумо кам мешнавед ба хотире ки микрофон направление атрофира оқ овоза хуб намегира. Агар ки новози ма барои санҷиш нигоҳ кунед, новози гап задистам чӣ хелаё, анакиша тамошо кунед. 1 2 3 4 5 6. Ма дар ҳами ҷаем рӯ маис кардам уҷа дига меша. Агар хе гап занам, чӣ хелем бародаро созан хубен. Хуб айне ки аҷиятши хел микрофон. Барои ҳамин хотир наздик мондагӣ далши мехонем. Фирӯз менависам Муҳаммад, брат, спасибо большое от души. Ай қоқира нар мекунӣ. Я просто похлопаю. Саломат боши, брат. Давлатбек Мирзоев, зинда боши, саломат боши, родной. Мутафаккир менависа ака дар бораи Аҳмади Дониш Садриддин Айнӣ як ролик мекарди. Бисёр мутафаккир мешудем. Аҳамият додум, брат, дар ютуби тоҷикӣ и хел нест видеоҳо. Раҳмат. Мехостум, брат, дар бораи комментарияи худ гап занам. яъне ки дар бораи Аҳмади Дониш, Садриддин Айнӣ, дигар мавзӯи хубе. Ман ҳатто ҳамин хел канал кушодагӣ будум дар бораи шеъру ғазалу шоирию дигар. мо хеле гадоён ки зару сим надорем. чун сим надорем, зи кас бим надорем. шоҳаншаҳи иқлими бақоем ба ботин. дар зоҳир агар афсару дайҳим надорем. дунё ҳама моли ҳамагар ҳаст, чаро пас мо қисмате аз он ҳама тақсим надорем. ҳар мушкили осон шавад аз партави тасмим. мушкил дар он аст ки таҳмим надорем. дар роҳи ту дил хун шуду ҷонам балаб омад. чизи дигаре лоиқи тақдим надорем. побанди ҷунун дастхуши панд нагардад. мо ҳоҷати панду сари таълим надорем. таслими ту гаштем саропо ки нагӯям. дар пеши муҳибон сари таслим надорем. дарвешу фақирем ба як гӯшаи дунё. бо неку бади халқи худо кор надорем. лекин автори ҳамун канал баҳс кард, гуфт ман намекунам дигар. барои он хотире ки ман ки канала дастгирӣ мекардам пеш бурданашда, як видеош хест просмотраш, лекин подписаться накардам. ва истод гуфт ки наход тамошо кунану подписаться накунад. дигар накардаш. дар ҳамин ҷамъа чӣ гуфтанем? шеъру ғазалу чизоро дастгирӣ мекунану дар умум не, яъне ки шеърҳои ба мисли ошиқӣ
дар даруни дилам ту хона кардӣ. дастгирӣ мекунанд ҳо лекин ту агар ба чӣ хотир ошиқиро дастгирӣ мекунанд ки ҳозир ҳама дар ҳами бештар ҷавоно одамое ки намефаҳманд сампаси бехдаш ишқ чия ошиқӣ чия ва ҳамо талаботи ҷинсишона ишқ номида мақсад биё хай дар тема гап назанем бо тема мавзӯъ калон мешавад. Шумо дар интересне боша махсус вопросотона бинависен дар бораи ишқ ошиқи қавру балову зиндагию баъд исусиш гап мезанем. Ба опити ҳаёти худам дар ин қадар сол уже ма пир шидам не аму маиҷа яриш маиҷа сафедшидага бисёр чӣ медонам. Лекин темае ки ту худ гуфтести ира тамошо намекунам бародар барои чӣ хотире ки барои дар бораи Аҳмад Донишу Садриддин Айнӣ гап задан то ест ки фаҳмидан гап задани ма дар кор неста. Китобо дар мактаби миёна дар бораи ҳамаё нависта шудаги ура намехонанд гапи мара гӯш мекунанд. Это печально. Печально, да? Ислам ТВ менависта салом алейкум брат валейкум салом любое видео то охирш тамошо кардагим нагзаронда ад души родной тамошо мекунам брат темаи зур нақл мекунӣ давом бити саломат боши родной. Шодмон менависад салом акаи Муҳаммад беҳтарин ака мо қатитем худо нигаҳтон дора саломат боши брат. Канали ту акаи Муҳаммад беҳтарин канал аст зинда бошед дар ҳар ҷо дар ҳар як макон видеоҳота тамошо мекунам агар интернет бошад. Ҳафткул теҷе навистагии гапа мо лайкш мондагӣ набудем я лайка мондем рафтем нашуди лайк бародаро ягон касе ки дар комментарияш ма лайк мондагӣ нестам вақте ки бихоҳем ки лайк монам ҳаракат кунем ки видеоро дар вақти якум бор баромаданаш тамошо кунем барои чӣ барои ки шумо маро фаҳмед вақте ки видео бисёр мешава баъди у видео ба ма дигар видео бо дигар видео мепартом комментариҳои ҳамаи видеоро ма успед намекунам. Якум дуюм рӯзи видео баромадан ма ҳамаша ҳаракат мекунам ки бихонам ё ки баъд дар мисли чунин ҳолати комментарияхонӣ барои оне ки шумо аз баромади видео тезтар дарак биёед чӣ кор бояд кард дар канал подписаться бошен зангуларо биҷиқен вақте ки видео баромад шумо дар оповещение меяд бо агар ки оповещениям наомад як роҳи осон дигараш ҳастае ки ма телеграм канал дорам ки дар у телеграм канал видеоҳое ки ягон фрагмент мисол ягон видеои даҳшатнок ҳозир оянда мешава ма бикунам мумкин нест хотири жёстки будану тарснок буданаш мисол фрагментша дар иҷа партоем ма дар телеграм канал мепартом ва у телеграм канал як плюси чӣ дора ки вақте ки видео дар иҷа баромад ман видеоро дар YouTube партом дар уҷам ссилкаша мепартом. Мисол шумо дар у телеграм канал агар подписаться бошен ай баромади видеои и канал ҷошта хабар меёбед. Дар болои экрани шумо ай телеграм канал ссилкаш дар подсказка торда иҷада ма всегда перепутат мекунам ба фикрам иҷада ози месанҷем агар амиҷа баромад короче и тараф деволи сафед и тараф сиёҳ дасти чап значит амиҷа номад думад мекунам амиҷа ну пофиг дар оҷа ки подписаться бошен ай баромади видео тезтар хабар меёбед ва ссилкаи телеграм канал дар описанияи видео ҳамавақт ҳаст. ҷони менависа ассалому алейкум акаи Муҳаммад зинда боше валейкум салом лайка биги брат саломов салом менависа худованд ризқта зиёд кина худованд ризқта зиёдтар кина форад ранги барда тиҷа ё ин ки дигарош бозӣ бурор уворам дидан дигар ютуб пул намета кори ҳаром да гузаштанд аллоҳ ризқу рӯзита зиёд кунад. Нашоти бозию дигар чизаш у каналое ки мегӯянд уво ҳами кора пеша гирифтан яъне ки бозӣ не мисол агар ки ҳозир ма бозӣ гузаронам дар канал я бозӣ мекунам бо далчи видеома кардан мекунам лекин у канало уже ҳамаи коршона ҳами бозиро гирифтан уво дигар чиз намекунанд ну по сути ихе каналоро блогер гуфта намешавад барое ки уво ҳами чиза интихоб кардан рафтан тамом толка ҳами чиза ман наметавонам толка як чиза кунам барои бозӣ дар канал мо метавонем придумат кунем мисол чӣ бозӣ нахай агар конкурс дар баъди ҳамаздагӣ боша мо метавонем ки чӣ хеле ки дар инстаграм гиф мешава мо гиф дар ютуб кунем и кор якум бор мешавад дар ютуб ҳеч ка гиф намекунад гифа шумо медонем ки тамошобин ё ин ки подписчик як барои дар бозӣ иштирок кардан дар бозие ки ба мисли конкурс призо ҳастанд дар конкурс то билет мехарид тамошобин яъне ки одаме ки иштирок мехоҳад бикунад билет мехарад дар гиф то билет намехаред то бесплатно иштирок мекунӣ яъне ки чӣ гуна дар инстаграм шумо медонед ки дар подписчикои одами гиф кардагӣ подписаться мекунӣ тамом ва аз байни во рандомно интихоб мешавӣ ҳамчун одаме ки придагии бозира яъне ки мо гифа дар ютуб чӣ гуна ташкил карда метавонем одамое ки мехоҳанд ягон худ ширкати худшона худ ягон компанияшона худ сайти инстаграмшона худ сайти ютубшона чизе ки набоша фарқ надорад у одамо мешаванд спонсор ба хотире ки у спонсор мешаванд мо определёни количествои призора мехарем у одамо ҷамъ шидан мо розыгрыша сар мекунем ва задачаи тамошобин шахсе ки бурд мекунад призора дар чие ки
ӯ просто медароя дар ҳамон одаме ки дар мо спонсор штагия, мисол Instagram шо ки YouTube шо ягон чигаша реклама кардагия, дар ҳамо обуна мешаванд тамом. яъне ки шумо тамошобин просто обуна мешин. ба хотири чӣ ин кори мо сар мешава, призора мо за шод чӣ мехарем? За шод одамое ки спонсор шудага, яъне ки соҳиби ҳамон каналое ки реклама мекунанд, шумо дар ӯ подписаться мекунед. Марҳамат, ина идея. Агар боша бинависед дар комментария ки ҳо гифт дар YouTube сарте мо иштирок мекунем, ма канал дорам ё ки ма дигараш. Бинам ма ки уже количествои одам созай, сараш мекунем. Алик Маликов менависа. Аддуши салом алейкум, аддуши валейкум салом радной. Акай Муҳаммад пешравита мехоҳам. Ака дар бораи Пулот Алендар видео бурорен, кинои навш меброяд ё не? Пешаки раҳмат ва падару модарат. Пешаки раҳмат ва падару модарат. Акай Муҳаммад як бори дигар пешравита мехоҳам. Саломат бошед браҷон, лайка гирифтина. Дар бораи Пулот Алендар возможно бо бикунем, но кинои навш мебароя ё не мебароя, ма тамошо намекунам ва шуморам совет наметам тамошо накунен, на ба хотири Пулот Алендар, ба хотири оне ки ин кино сериала. яъне ки чӣ ба тамошо накунен сериала? Сериал бардори як чизе ҳасте ки сериал хеле ҳам чизи хубае, хеле ҳам идеяи зурае. Барои чӣ? Барои актёр, барои студия ки кино мебарора, барои тамошобинӣ. Шумо ҳисоб кунен як бор ради интерес. Иним ҳозир дар комментария бинавис. Аз аввали Пулот Алендар баромадагиш то ҳозира ҳамун кино чанд серия баровардагие? ва ҳар як серияи кино чанд минутӣ ё ин ки чанд соатия ман тамошо накардам, ман намедонам. ва ҳамаи ҳамура ҷамъ кунен, обши чанд соат мешава ва тақсим кунен, зарбу тақсим кунен ба он рӯз, ба оне ки чанд рӯз, чанд ҳафта мешава. Киноҳое ҳастае ки сол мешава. Шумо тасаввур кунен ки соли хитона, як ё ки 2 соли хитона просто аз ҳаётон дар тамошои як чизе мегзаронен ки вай выдуманияй. вай реалӣ нест, вай сохтае. Агар ӯ хеле ки реалӣ мехоҳен кайф кунен, дар плейлисти канали ма историёҳои дар плейлисти криминалиш историёҳое ҳастае ки действителян даҳшатнокае ки дар асоси ӯ филм ба наво гирифтагиан, лекин ино реал ният. Агар ту завқ дошта бошӣ тамошо кардани ягон историяда, ту киноеро тамошо накун ки вай реалӣ нест. Ту ин история тамошо ки реал ния ва тамошои ин историё хубиш дар чие ки ту дар ҳаёт бисёр чиза мефаҳмӣ. Тасаввур кунед шумо просто онира ки зан киллер нанимат мекунад ки шавҳари худшо бикша. Барои чӣ? Барои пул шида. Чӣ дорад? Шумо просто ҳаёта мефаҳмед ки дар ҳаёт ине хеч коро шиданаш ҳам ҳатто мумкинае. Мисол чизеро тамошо кунед ки дар ҳаёти шумо полезна боша ё ки ба шумо ягон хубӣ биёра. Баратан худо нигаҳбон бошад, доимо видео тамошо мекунем. Раҳмат. мо ира нависта Федия Кангурт дари бародар лайка мемонем, мондагӣ набудаем. Шурик менависа. Беҳтарин ака, ман мухлисои шумо. Саломат бошед браҷон. Рас мухлиси на лайка гирифтӣ. Ки ака илтимос дар бораи кайҳон видео кунен агар имконият боша. Саид Мухаддир Ҳакимов менависа. боши брат. Исмоилов менависа. Беҳтарин ака, саломат боши. Адуши Радноҷон. Аҳлиддин Пиров менависа. Салом алейкум, сози хуби ака. Ва алейкум салом, раҳмати худо брат. Ака эбача, ака амин ман мухлиси худатам. Ҳама вақт ба пеш ака, худованд нигаҳбонат боша ака. Додар, раҳмат, миннатдор. Беҳрӯз иншоаллоҳ во мехӯрем брат, ман мебиём дар Англия ждать следующий ролика. Биё братҷон, биё, ҳамин ты биё. Милости прошу к нашему шалашу. Лучше ҳал мекунем, лучше не проблема. Ману Нодиров менависа. Зинда боши, саломат боши родной. Элдиар. Видео интересно партоен. Тез фарқ надора. ба пеш бародар, ба хотири Аллоҳ ҳамата дӯст медорам. Ҳамамон ай брат дӯст медоштай, хай взаимна. Бешора ҳеч калак намондаку. Муҳаммадҷон ҳамнои ма 44 будай бу. Солаш боша ё ки размери попушош номаълум. Мана калешош. Акаҷон ма да ҳамин теҷеке якум одаме ки ма бисёр тамошо мекунам. Адуши брат HD менависа. ба пеш акаҷон баъзе комментода аҳамият натем. Акаҷон ба пеш чихе ман комментида аҳамият натм брат, ботар номат HD. Оли Full HD мешид. Браҷон Full HD мо? HD уже гузашт. Хусрав Бойзода менависа. Аддуши сағира кай вақте канали худат медорам, ай образи ты мотивация мегирам. Медонам аҳамият намети, но касе чизе мега аҳамият нати. Вот логика. Медонам аҳамият намети, не ки касе чизе мега аҳамият нати. Минут 10, 15, минут 5, 10, 5, 4, 5, 10, 5 утра. Хорошо, аҳамият намедам. Комментарий хитаб. Саломат боши родной, от души. Муҳаммад Шариф Портов.
партов Муҳаммад Шариф партов та не хеле меша Муҳаммад Шариф партоев Муҳаммад Шариф партоев менависа аддуши дата имонда бо хеле хак Бай пишти мактаб фаҳмиду гашт омадум надир омадум. рафторат ҳаин бошад 2 сол пас маълумот ҳам мезанӣ. Дилноз менависа мемурдем чти мемурдем ашалм бачаки хуб шида ҳеҷ кара аккурат намекуна дига бихримша короче мара хурдан киштан уже и вақти Вайшида, чем меган шейтари вампирский. Именно сюда попала первая жертва. Она пыталась убежать вдаль. Жертва была догната, догнана. Да, жертва была догнатая. аккурат хел ма аккурат мекардам ноҳозирам мекунам аки маънои онро надорад ки дар инстаграм блогерое ки аккурат кардиян дар сайташон бурдам махамашон кардиян ай хотири ама тарзама дига аккурат намекунам но агар ма аккурат кунем ягон касе ки мара аккурат кардагиай вайда бу хубтара барои он хотире ки агар ма комментарияша бухонам аккураташ накунам чӣ намуд ма ӯро ответ метам ира сарказм меган гурусҳо сарказм чӣ маъно дорад бо дурои хитом биёбен ма шумода намегум агар аккурат кардам бо осонтараш мешавад аккурат накардам у гапи ма ягон гапи хубак намешавад фанат Эсем Шарипов менависа акай Эсем Шарипов бародар айзанумда бисёр дӯст чиё бародар айзамда бисёр дӯстон медорум ҳамчун бародар гап надорум ҳамчун бародар гуфти хай хорошо аддуши фанат Эсем Шарипов беҳтарин зур баромад кардӣ бригада мир менависа саломат боши брат акай муҳаммад видеоҳо зурай ба пеш тез видео кун аддуши брат лайк намонда будем мондем лайка Мустафо Бобоевда акай ду беҳтарин одами ба пеш саломат боши радной Бахтиёр Шариф гуфтай камтар сар вайрон шид бародар аҳамият натен так далши мехонем дига чира Мустафо Бобоев хонем акай ду беҳтарин одами акай ба пеш Бахтиёр Шариф менависа саломат боши брат Фотима Фотаймс менависа салом ма Фотима акаҷон ба худо раҳмат барои видеоотон ма историяҳоро дӯст медорум ба шумо ба лабзи худтон перевод мекунен зур раҳмат шумода вот як одаме ки саломат боши Фотима як одаме ки посили мара смисли видеои маро уже аллакай дарк кардагиай ака бисёр одамо дарк мекунанд лекин байнда редка мебарё ки дарк намекунад яъне ки лавзи ма чӣ лавзай лавзи ма лавзи тай бале ҳамин одаме ки Фотимаро нагуфтесама толка лавзи ҳамин одаме ки ози тумаро тамошо доред лавзи ма лавзи тай ма адабӣ гап намезанам ба аҳамият нашин барои чӣ барои он хотире ки якумаш ма дар удобнай дуюмаш ки ма блогерам ма дар телевизион кор намекунам ма блогерам блогер яъне кияй блогер и одаме астае ки худаш начальники худшай худаш подчинёни худшай худшай короче ва ӯ ягон касда итоатгар нест ва ӯ контента ба хотири намебарора ки ӯра зарплата бутан яъне ки ба мисли одаме ки дар телевизион кор мекунад контента ӯ ба ҳам хотири мебарора ки худашта па кайфу боша яъне ки шумо блогера аз ягон санъаткору ягон вай чӣ меганша хабарнигор фарқ кунен мо хабарнигор нестем ҳатто агар ки хабара дар бораш гап занем мо одамое ҳастем ки шуғли дӯст доштамонай видеосъёмка кардан барои ҳамин ба темаи гап мезанем ки мо да интереснай ва именно адабӣ гап назадани ма ба чӣ хотирае ки ма ёд дорам вақтера ки агар ки ягон барнома дар телевизион мерафт додарои ма мегуфтанд ки аки чӣ гуфтами яъне ки ҳаракат мекардан ки ма ба во перевод кунам не ки медони интереснаш чия ки чиро перевод кунам тоҷикиро перевод кунам барои чӣ барои он хотире ки адабие намефаҳманд адабиро намефаҳманд ма дар як видеом гуфтагим ҳамин кора дар инстаграм гуфта будам еси чо инстаграм ма инами номи видеое ки дар ҳама видеои ма ҳастай бародаро Эсем Шарипов фол дар ҳамҷа навистагиам шумо ҳамиро бинед ки дар аввалаш значоки инстаграм ҳамин инстаграм ма еси чо каси надора будорем подписатсия кунен нозавҷа оянда да бамбезни видео меброя идео шоли дар сарам то хурдестай дар ҳамҷа гуфтагӣ будам одамое ки бисёр ҳаракат мекунанд ва талош мекунанд ки ман адабӣ гап занам як чиз ма дар шумо мегум ҳамро перевод кунен ба ғайр аз оне ки ма да фарқ надорам ма да удобнай неудобнай чӣ хеле ҳаста нестай ма адабӣ дига гап мезанам дар видео ҳамин чизи маро перевод кунем барем ба директори мактаб расонем барем ба любой ҷо расонем ҳамира шумо переводша биёвен ма адабӣ дига гап мезанам тайёрен ман шумо да бугум чизеро ки шумо бояд перевод куненша окей ҳозир баъд ҳамату қиртақ ма гирифт барое ки гуло часпидагиай имрӯз где-то 2 рӯз имрӯз аки мешавад уже бегашид
ма вообще ягон чӣ хӯрда натонистестам. Просто шир мехӯрам. Ҳамин рӯз шир хӯрдам, ам ду имрӯзагӣ ва ов хӯрдаистам, што просто ки желудка начаспа ҷазир нашавад, но ҳеҷ хӯрда наштестам, овам соз намегзара. Так. Саволе ки ман додани будам чунин буд. Велосипед и ба забони Русия. Ба забони тоҷикӣ чӣ мешавад? Дучарха? Окей, хорошо. Велосипед ба забони Русия, ба забони тоҷикӣ мешавад дучарха. А шумо медонед ки велосипедҳои сечарха ҳам ҳастанд. Ман чӣ гуфтам озӣ? Велосипедҳои сечарха. Но велосипедаш калимаи русӣ буд ку, а калимаи тоҷикӣ қати чӣ мешид? Дучарха. Правильно. Ама гуфтам ки велосипедҳои сечарха ҳам ҳастанд. Велосипед худаш переводи тоҷикӣ дучарха мешавад. Пас велосипеди сечарха ба переводи трёхколесный велосипед ба переводи тоҷикӣ чӣ мешавад? Дучархаи сечарха? Братан, блядь, так не говори, ну нахуй, блядь. Бунависед дар комментария ки трёхколесный велосипед ба переводи тоҷикӣ чӣ мешавад? Ҳамира перевод шумо да бинависед, ман дигар полня даби гап мезанам. Ка видео дар бораи инопланетянинои Миср, пирамида, давраҳои қадим боз видео кун зурайда. Насиб ваъда дода наметавонам ки сразу пага меша, но насиб ира нависдагиай таҷмуза рейнал. Но ман нагуфтам брат ки то копияи. Души брат менависа IS блог. Ака Исим Шарипов видеоҳои Закир Найка перевод кунен дар каналтон бурорен. Раҳмат бади хататон, саломат боши тиҷики. Зокирҷон Ҳоҷиев менависа акаҷон зинда боши. Ман ӯ видеоро дида будам, лекин бо ози дидам тарсидам да калимаи куклаҳо. Ин бародара лайк шанимонем намонда будем. Дар бораи як видео гап задистай, дар видеои пешина буд. Куклаҳо гуфтагим, карочи ман видеоро суратчавоз дар болои экран мемонам. Интересни боша, ягон кас наида боша, дурен тамошо кунен. Албанец менависа зинда боши бародар, ҳал хел, гапои қилора аҳамият нате, гапои пасту баланда. Окей брат. Магомед менависа Муҳаммад зинда боши, саломат боши брат. Ҳақ ТВ ассалому алайкум бародар, видеои навтона интизорум ад души бародар, лайк абқаб, саломат боши брат. Али менависа ассалому алайкум акай Муҳаммад дар бораи Месси бар зидди мусалмонҳо насиб брат. Беҳтарин братҷон Идрис менависа саломат боши. Зулфиқор бародар ба пеш саломат боши. Мухлистем ака толка вперёд. Муҳаммад Шариф менависа боши брат. ад души бро ҳоким менависа саломат боши. Ака салом алейкум дар бораи BMW чӣ хел пайдо шудааст, клип мекардӣ, мепартофтӣ Ёқуб Бегматов менависа насиб брат. Абуҷан Ҷалолов менависа акай Муҳаммад чӣ комментҳои маро намехонӣ? Ман 25 соатра тамошо мекунам. Ман мухлиси ашадии туҳм. Дар назарат метавонад ки тамошо то есть комментариётро намехонам брат. Ба хотири оне ки ман чӣ ба ҳамаи чизода лайк намемонам, гуфтам барои чӣ хотира, ҳамин хотири хиёл кунед ки намехонам. Ман ин масъаларо гап задам ба фикрам дар видео. Намедонам ози пешаи комментария уже тамошош кардӣ ё ки баъди комментария тамошо мекунӣ. Ман инакда видеоро ҷош налиш мекунем, миша баъдиш. Короче ҳамаш туғрия брат. СС Ятимов менависа Муҳаҷон ба пеш саломат боши брат. Ғолиб ТЖК менависа души брат саломат боши. Гапат надорум ака саломат боши. Зикриллоҳ нависондай. Муҳаммад Ҷурабеков салом алейкум. Ягон донишҷӯ бошад дар Англия тоҷик як интервю мегирифтӣ? Аю агар боша раҳмат. Донишҷӯҳое ки дар Англия ҳастен, дар ман алоқа бироен. Ссилкаи телеграми ман дар описанияи видео ҳастай. Агар ки розӣ бошен, ман аз шумо интервю мегирам барои видео, чунки ҳама хел дархост шудагиа. Ака дар бораи бизнес ё ин ки камбағал чӣ хел боишид? Назриддин Идибек менависа. Гап нест брат. Аҳмад Вах ба худо ака видеоҳо 10 соат ҳам боша тамошо мекунам. Гап надорум ба пеш. Хай мебинӣ оли дар видеои 1 соатаи ман ту тамошо кардаиша то охире ё ин ки не? Ман то охире тамошо кардагиро мефаҳмам. Так что дар видеои ман махсус лайфхак гузоштагиам худам ки кайси то охире тамошо кардагӣ боша, ман ваи мефаҳмам. Акаҷон ба худо қасам чизе кунӣ накунӣ ошад шавад, дар кори чизомона мегирем. Ба худмона Орипом менависа саломат боши брат, мо ҳаракат мекунем. Гапои тенҷ мезани Раҳматов Раҳмат Шо менависа саломат боши брат. Яниҳо менависа ака дар бораи бой шудан иқа видео кун насиб брат. Видео мекунем дар борашо, но
як чиза коротки мегум, якум шаги барои ба ҳадафат ба қулоҳот расиданатра имконият мета и гӯш накардан ба фикру ақидаву мнении дигароe. Яъне ки ту да бояд пофик боша дар фикру ақидаи мнении дигаро. Там корра кун ки ту мехоҳӣ бикунӣ. Барои чӣ? Барои хотире ки ту худ тоқа ба дунё омадагӣ ва худ тоқаи дунёро тарк мекунӣ. Одамое ки дар ҳаёт дари байн ҳамроҳи ту мешаванд, меоянд мераванд, охирша худам гуфтам, меоянд мераванд ё временият. Замин хотирам бояд гапҳои ода ту ягон хел таъсир надошта боша. Шурик, салому алейкум ака, ҳамаш зур саломат бошӣ брат. Ва алейкум салом. Перевод тиҷӣ менависа. Хай ҳамаи я аддушӣ чия ина брат, ту да дута аддушӣ, то душӣ, душу, душӣ, аддушӣ. Сета шид ку. Хай ака сета мешавад, чорта мешавад брат. Хайшам менависам. Топ актив, саломат бошӣ брат. Я аддушӣ чи нестай, но е лайфхаки ма буд дар видео ки ман мефаҳмам ки то охира тамошо ки кардагиай. Барои хотире ки словае ки аддушӣ бинависин дар комментария и дар охири видео буд. Короче и килла буд барои фаҳмидан ки то куҷоро тамошо кардагиай. Ба хотире ки слови аддушӣ бисёре, значит ки ӯ видеоро бисёр тамошо кардагиай. Ба пеш ака гап надорам, лайкам хаб. Саломат бошӣ брат. Ака айни ҳол дар Великобритания ба чӣ кор машғулӣ? Тайм нависондай. Айни ҳол дар Великобритания брат, пакаш то ба ҳеҷ корам бигем мешава. Барои чӣ? Барои он хотире ки кор мекунам, ман кор намекунам, не кор мекунам, лекин ман да як ҳафта айни замон то он вақте ки видео баромадестай, ман як ҳафта 2 рӯз кор мерам. Бо ҳамун 2 рӯза нимрӯзия по сути ман да як ҳафта 1 рӯз кор мекунам. Ну бигем кор намекунам мешавад ба хеле ҳолат. Ваҳдат дом 13 олира беҳтарин нависонда. Саломат бошӣ брат. Оли оянда фикр дорам ягон вай кунем. Ягон намуд коре ки дар худи ҳамун кор контент карда шава, яъне ки ҳамун кора худша видео карда дар худи ҳамун кор контент карда шава. Ман фикр дорам дар бораи даставка дар Великобритания ма видео кардагием дар канал аст, касе ки наида боша ссилкаша ман мемонам дар видео, там фаромӯш накунам, ё ин ки суратша дар болои экран шумо будурен тамошо кунед. Мумкин ягон мотосикл ё ки ягон велико электромобил ё ки ягон ҳам чӣ гирем ва дар ҳамин соҳа кор кунем. Барои чӣ хотир? Ба хотири оне ки ин соҳа соҳаи откритияи свободни график дора, яъне ки ту начальник надорӣ, кай форота мерай, кай на форота намерай. Гуфтум ку соҳаеро интихоб карда накорай ки бля как не как блогерам ку, ман бояд ура қатъи блогерӣ якҷоя кунам. Дар ин кор интереснаш чие ки ту метавонӣ бисёр чизоро видео кунӣ партои дар рафти корот. Барое ки ту ҳар рӯз заказ мегирӣ, заказ мебарӣ, ту дар раҳӣ. Бисёр приключениҳое мешавад ки ту метавонӣ дар ин бора видео кунӣ партои. Аз ҳамин хотир мумкине ки дар оянда ҳозир фикр кардаистам, агар фикри аниқда биём, мумкине ки дар оянда ҳамин кора кунем. Ну фикр аниқда не, ин кор любой карда мешавад. Барои гуфтам ку ин кор начальник надорӣ, ту ба ихтиёри худти кай форотас мехезӣ мерай, техниката мегирӣ, мерай доставка заниматься мекунӣ, на форота миёи хона. И вообще зурай темболи мада. Ман хеле одаме ҳастам ки ман хеле вақт мефорамад 2 рӯз 3 рӯз айхов намехезам. Ман я аддушӣ гуфтаистам, ман хеле меша яки сарам кокус метам, ман намехезам айхов. Мефаҳмам ки рӯз шида намехезам. Так что ман хеле як вайронӣ дорам да. Барои ҳамин хотир ман намефорамам он чизе ки мара як кас контролировать куна, управлять куна, ё ки бигад бля ҳар саҳар соати 6 қати бояд корда бошӣ, штобе ки намефора. Короче ман ҳо мекунам, ман кор мекунам, ман намегум ман кор намекунам, ман бекорхоҷаем. Не, ман кор кардагием, ман любой кора ман кардагием. Ман любой кора кардагием, любой коре ки любой муҳоҷир кардагием, любой одами, любой касе ки шумо мара тамошо мекунед, ман ҳама корое ки шумо кардагием, ман ҳамаша кардагием ва мекунам. Ман яъне ки кор барои ман западло нестай, но дар ҷа вопрос меояд ки чӣ қадар муддат ман ин кора мекунам. Ваҳдат дом 13 беҳтарин, саломат бошӣ брат. Алон Волф аддушӣ брат, саломат бошӣ. Шаҳноза менависа видеоҳое ки бо маънию интереса ма фақат дар канали шумо мебинам. Ака дар бораи ҳамин бесаброна фақат интизорум видеоотона. Аҳамият нади дигарро. Хорошо? Договорились? Сашка менависа. Акай Муҳаммад видеоҳои навта ждат кайсам. Баромадестай брат? Ҳамин зангулачаро ҷахидагӣ бошӣ. Дар телеграм канал подписаться бошӣ, ай баромади видеои нав ту вашпе бехабар намемонӣ брат. Далершо аддушӣ бошӣ брат. Ҳақназар менависа. Акай Муҳаммад 3 бор шид ки гуфтаистамуд дар бораи Виктор Франкл я видео кун.
ма браҷо меша ҳолатҳое ки яко бехафагӣ меша комментариҳое ки 100 борам бугӯй ман видеош намекунам. Мисол ай чӣ хотир метавона боша? Ай хотире ки 100 бора ты 100 кас нест, як кас 100 бор мега. А темаере ки 100 кас мега ӯ вообще бо дигар чизае ва бо дигар сабабаш оняе ки мумкине хеле ҳолати мешавад ки ай темае ки ту гуфтеси ма видео кунам мешава мумкин дар худи ман интересни нестай мисол. Хай ҳар чӣ кор шуданаш мумкине браҷо. Нот навистам ги. ин авози ҳамин видеое ки худ навистаи 3 бор шуд мегӯй комментария худ я талайк дора ҳамира бо худ мондагӣ ба фикрам. Яъне ки ҳамин темаро дигаро вообще интерес надоранд дар бораи Виктор Франкл. Ки интерес дорад дар бораи ҳамин одам дар комментария набинависин мо мебинем. Фейруз Хоҷаев ты же брат просто тигр и номера чё медонам. Наталья Казарина акай Муҳаммад саргузашти хита видео кам. Саргузашти ма чӣ бугум одам дар бораи вай худаш видео куна и как-то не очень. Мисол дар бораи он кас дига агар гап зана буда камихе дар бораи ма, ну то есть я блогер ма интервью гирифтаги буд. Ин хеле ҳолаташ ҷавоб мешава хай ки мисол айти интервью мегиран, ту дар уҷа гап мезани, но ту худ дар бораи худ гап зани, чунки как-то не прикольно ба фикр. Саид Басиров ака шери нари саломат боши брат. Салом алейкум брат, дар бораи залатои қарз гирира видео мекади. Қарз нагирем брато, кредит. Али Нусиров навистай. Против шайтон менависа. Ака менависондум нахонди. Ака ма подписчики худат будум ва ҳастам. Или 3 сол 4 сол пеш подписак кадам. Ака не ки чени $100 ждат кадем та бо нига накади. Чум ака чихе ака ма нига накадам. Не ки охи чени $100 нига кади. $100 бисёра. Ман хеле бисёрум ки ман копия дорум. Ту мара бояд мисли ягона нигоҳ кунӣ, мисли одаме ки толха худаш яктай дигар ранги он намебарояд. Ту $100 нигоҳ карда боши, $100 бисёр брат. Нашид. Шухӣ мекунам брат, но чӣ хеле ки ман нигоҳ накардам, ман ин комментариятро хондестам даиҷа. Дар комментарият бо ина дидим лайк мондаги будам ҳамон вақт. Сиқ наша брат, ҳар чӣ фикр накун. Ҳастанд чизое ки баъзе вақт мо яъне ки уни хел несте ки мо фикр мекунем. Сашка гап нест, зинда боши, ира хондем ба фикрам. Бо навистай саломат боши брат, ба хотири як чанд бор комментария навистан. Ман мефаҳмам барои чӣ ки и барои дастгирӣ менависитам. Паймон Додов навистай. Брат, як мавзӯъ дорам дар Инстаграм менависам та баъд видео кун зурай. Окей брат. Юсуфҷон Давлатов менависа. Ака ӯзи меша Англия рафта. ҳозир брат дани момент, яъне ки вақте ки ман видеоро кардестам, кай видео мебурам номаълумай, но пока что нашидеста. Яъне ки короче коротка ихе гап мезанам. Вақте ки агар шумо ман видео мекунам, ихе осонтар мешава. Так что каналда подписаться ка ждатка. Абу-Даби Адуши бро, саломат боши. Шуҳрат супер нависта. Саломат боши брат. Таҷ менависа. Ака гапзани девонагии бадай. Хай ака кадом девона хишхори гап мезана брат. Не по кайфу шидеста съёмка кардан бародаро мумкини басш мекунем ё ки давомаш медем, намедонам. Хай ҳозир рафтем. Ша мехонем. Комша хондаста будам. Адуши брат. Шарифхон Саидов менависа. Адуши брат, саломат боши брат. На лайк абқаб. Тоҷики тоҷдор прикол. Ном аҷиб буд. Даман нестай. И супер спасибо. Дата ҳастай брат. Датаи комментарият ту вақти ба телефон тамошо кардаста боши агар аввал навистаги лайк, қавру бало дигар ту просто листат кам ҷара ихи гузарон. Ака Мамад ту серьёзно комменти мара хонди, э гап нест, миннатдор брат, да ҳақ дуо мекунем. Трам бикун Зикруллоҳ ном дорум. Ягон видеодан номо бигир хирсанд мешам. Аккаунтат Забир Фақир. Аккаунтат Забир Фақир ном дора, хайхи Зикруллоҳ ном дошта будаи. Саломат боши Зикруллоҳ. Лекин билин бачаи барӯзӣ будаи барое ки дав комментария номта гирифта будем. Бои комментария и видео рандомна ҳами рақами ҳами видео баромад, ина бо гирифтем, бо комментарията хондем. Хай давош номта нагирифта будем, ина бо даиҷа номта гирифтем. Саломат боши брат. Бо навистай дар ответи худаш эваҳ миннатдор, ба худо гап нест. Акай Муҳаммад саломатӣ мехоҳам. Типа баро лайк мондан. Саломат боши брат Абдуши. Да паноҳи худо боши брат Зикруллоҳ. Олимҷон менависад тамошо кунен, фаҳмиштон зур мешавад Абдуши. Ака ҳар кас Абу Бандит официал. Ака 100% видеоот зурам. Ман ҳама видеоото тамошо кардам ва тамошо дорум. Ҳозирам, яъне видеоҳои тара интизорум. Не ки страшни бад боша, бо хуб мешавад, лекин ҳамин қадар лайк бисёр мондаи бародар ки ба мисли чихел духтарое ки типа нишон метаҳанд как будто тара дӯст медорам, ба дилашона копировать мекунанд ку чанд та мемонанд, ҳам хеле мондай.
як матрана гуфтесам ки лайкот шайтония просто мегумда бисёри бад бо дар ответи худаш нависта ака биги лайко ба қопча ҷамъ кун чанд қопча мешавад боши 606 лайк ответа бинавис интизорум ответа наменависум брат ответа дар видео худат мебини бад 606 та лайк и вообще от души брат ина тарафи ма сердечко рафтан дилако дар ответи комментарият Сироҷон 008 ака дар бораи зона 51 насиб Беҳрӯз Ҳасанов тадамон хеле қарсакаиян хеле ака ози рафта мешава Англия ози хай болода ҷавоб додум надаи масъала салом ака мамад дар бораи Брус-Ли история навор кун кучхе мурд як навор кун ма кадагим уже дар канал ҳастаем Шарифхон Шарипов Раҳматулло ТВ сағрача гапат надорум да приколов бисёртар кунам хе видеора ма хай прикол кардам браҷон ма бачаи серьёзный ма слишком серьёзный баъд гап мезанам ина хай хита лайк намонда будем лайка биги брат Ғайбулло 0605 аддуши брат саломат боши радное ака ҳоли чӣ кору бурдае ҳолиам ҳамун клубник чинидае нав клубник уже хӯрдем сер кардем да баъдум зад хӯрданаш буромадам ака илтимос ҳамуд комменти мара буроршен да каналтон ака илтимос ҳами комменти мара буроренш да каналтон менависа Қуръони Карим хай браҷон комментат уже буромад ма интихоб намекунам ки коммент мебуро ё намебуро хафа нашен но ҳами хел сафбадат кард ки ҳами видео ғалти дар комментария хунӣ комментат буромад и насиб да будай брат Саиди Давлатов сафар дар замон насиб брат Фирдавс Ниёзов аддухи дар бораи ҷин гавзан шейх аддухи боша аддухи брат нома духи надорам ман хеле бедухиам бӯи сузур мекунам брат охи ака мегӯй дастгирӣ намекунен ман ина 3 солши тамошо мекунам каналта я темара 3 сол навистам я бор накардиш ку темара бисёр гуфта будам темаи ҷанги сеюми ҷаҳон оқибатшон ва ғайра ҷаҳон чиҳои безопасна короче исуса ба чӣ хел дастгирӣ кунем ака бо дар комменти ответи коммент чиз нависта ба чӣ хел дастгирӣ кунем ака ҳамон лайк я комменти нимкола мекунемаш ҳичи брат мехоҳӣ агар зид бошӣ намонаму лайк комментария браҷон ма и просто ҳиммати та хости бумон хости намон хости мисли намо бародар ай суперчат истифода бар комментот пулакӣ бироя нахоҳӣ ҳич накун нахоҳӣ тамошо вообще накун но то что ки ягон чира мавзӯъро гуфтиву ман накардамша иша фаромӯш накун барояд ки дар канали ма чанд ҳазор подписчикай ва одновременно ман хе дархосто дар бораи чандин мавзӯъҳо чанд ҳазорта мегирам чанд ҳазорта дархостам меояд мо наметавонам брат ки ҳамаёро дар як замон сразу бикунам вақте ки шумо ягон чира дархост мекунед уже дар памяти ман вай ҳаст ну то есть дар памятам не дар заметкам менависам мемонам еста вақте ки вақташ омад мекунамша безабид брат Фанат Эсим Шарипов ака ҳам қанақл мекунӣ меги алла гуфтеси зинда боши бародар саломат боши радно дар бораи ягон одам нақл кун брат хоб дорам хатия 9 соат пеш ай хоб ҳастам но ба хотире ки уже 2 рӯза ҳеч хӯрда наштеста организм ба фикрам пиздец кардеста мумкин ай бомброма видеои андара набинед ну хай видеои пешнара бугаршта баргашта тамошо мекунед всё равно видеое ки аввали канали ма баромадагӣ дар канал ҳастай ва ё палубом аёди шумо баромадагӣ агар ки мисол ма яке мурдумам шумо бигардонед видеои пешинара аввалаш тамошо кардана сар кунед ва аёди шумо баромадагӣ чӣ хеле буд ва тамошо мекунед бо тоилава меой бо видео охиронгӣ бо аёдот мебуре бо мегарди исра так что туғри ама брато но пока ма зинаи ма ҳаракат мекунам тез-тез бисёр видео кунам ки чтобы шумо долгай бас кушта нашаватон не ки ма медонам ки вақте ки ма мурдум ма амрӯз фаромӯш мекунем бо ягон казига заминаи ма мебуре Crazy One дар бораи ягон одам нақл кун ки брат як одаме бошад ки ягон одами дунё мисол ягон история якум да амму одам шуда боша майли Lone Wolf салом бародару валейкум салом дар бораи Ҷорҷ Дуев видео мекардед хоҳиш мо мунтазирем ваъда додан наметавонам но всё возможно оянда да мебинем Амир менависа ака аҳамият натия хоша редукторшон вайрона чӣ ба май да иҷад автомастерской дорам ман да чӣ муроҷиат мекунам ака ҳози Англия да нести худат Амирҷон ҳастай худаш ҳози да Англия худаш қарор доштагист APU брат фақат ба пеш хорошо брат
номиш непонятняй, номаълумай, хондаш даже намешава, фақат кружокҳои чоркинҷа. Салому алейкум брат, ба пеш ва алейкум салом. Саломат боши брат. Агар натиҷаи Германия менависа аддуши, саломат боши брат шумода. Аддуши ака саломат боши раднуй. Аддуши ака мага менависа саломат боши брат. Аддуши блогинаш Ходмеҳр буд, бо хафа нашава ки номи мара нагуфтӣ. Хоб брор видео дар бораи Месси брор менависа Мурод. зубонам шикаст. Камтар дурк охи номта менависа Мурод Муродов. Файруз Хоҷаев лайк монда, саломат боши. Тоҷики тоҷдор прикол, салом алейкум брат. Брат коро коро чихел нест, небуда коро кихел чиде. Дай тарафа мо брат коро соз. Агар кор кунӣ коро хубае, лекин ранги ма кор накунӣ ҳам хубае, мақсад намебарӣ. Али Назаров менависа салом алейкум мардуми Англия. Ва алейкум салом. Ай тарафи мардуми Англия будагӣ ба худат салом. Меҳроҷ Яқубча 700% монда. Окей брат. Амирҷон ака то охириша нахондай ку ай мара ма уҷа гуфтам ки темаи бемаъне канали худда якум бор слишком дароз нақлш кардӣ. Намедонам ма брат то охира хондам нахондам, но ба чӣ хотири ма дар болои экран мебарорум ки вақте ки ма то охира нахондум дар болои экран дидестӣ аншаку. У видеое ки ты слишком дароз гуфтаи нақлш кардам. У видео где-то 40 минут ё ки 30 минута. Ҳозир видеои ма дар канал баромадагия дар бораи Стив Ҷобс 1 соат. 1 соат. Агар ки видео ба маъне боша ё ки интересне боша, дарозии у проблема нест. Наоборот ҳаст. Яъне ки дар ҳамон видеое ки худ гуфтаи дарози бад нақлш кардӣ, дар ҳамон видео будро бо комментариё ҳастае ки нависиянд ки ака видеота дурусттар кун. Смотря мувофиқи предпочтении одама. Иниш якум. Дуюмаш ки у намуд видео ҳамон хел тематика иёра историёи триллерни меган. Кинои триллер тамошо кардагӣ, трейлер не. Трейлер яъне ки порчаш мешавад. Триллер. Ин намуд историёҳоро намешавад коротки нақл кунӣ. Яъне ки история дар комментария вақте дар назар доштӣ, ин гуфта ҳамуз зане ки киллер назначат мекунад барои шавҳарша киштан. Мисол ҳамун видео ду қисмае. Ина коротки ту мегӯи нақлш кун, хорошо май короткиш нақл мекунам. Короче я зана киллер нанимат мекунад ки шавҳарша бикуша ва полиция одами худшон ҳамчун киллер гуфта ура мемонанд дар мошиниш мехапан сутиш мекунанд. Тамом. Видеое ки як қисмаш 20 минута, як қисми дигаш 40 минута, ина ман қадар да гуфтам мешавад. Чанд секунд шид? Я бор дига засикат кунед. Яъне ки видеое ки ту мегӯи дарози бад шид. Короткиш мекунем. Ҳамада салом алейкум бардор, хуш омадем ба канали Эсим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Имрӯз гап мезанем дар бораи як зане ки мехоҳад шавҳарша куша. Короче ин занак ба хотире ки пулҳои шавҳарша бигира, киллер нанимат мекунад ки ура бикуша ва ба дӯстписари пешнаш муроҷиат мекунад ки то ки ӯ ба ӯ киллер бита. Дӯстписари пешнаши гапа ба полиция мега, полиция боша ба ӯ киллери сохтара мета ва дар вақте ки ӯ мехоҳад шавҳарша бикуша, тамоми гапҳои ӯро сабт мекунанд ва ӯро суд мекунанд. Ҳамда хайр то видеоҳои оянда. Интересно? Бародаро, як одам кирпич зур мезана, як одам криша зур мезана, як одам хуб гап мезана, як одам хуб видео мекунад, як одам блогера зур мекунад, як одами дигар зур мехӯрад. Ҳар одам соҳаи худша дорад. Соҳаи як одами дигар дахолат накунед. Ҳозир ман гуфтам коротки диди амира. Тамоми смисли ҳамон видеоро инем қадар времеда гуфтам. Савол да ту ки ту да мефорид ки ҳама хеле гӯш кунӣ ҳамон историяро? Албатта намефоридад. Албатта ма вақте ки ҳама хеле видео мекунам ту мегуфти ака чӣ гуфтаси? Чияи? Ту боз савол меёдӣ ки вай дихта кӣ буд? Вай чӣ ба хеле кор кард? Вай чӣ ба чихеши? Чӣ ба хорши? Чӣ ба чӣ ба анами чӣ ба чӣ тра ма дар он видео гуфтагем барои ҳами дароз шидаем. То е ки ту чӣ ба нагӯй. Барои монен ҳар одама кори худша худаш куна. Хубтар медона айоне ки галат гили бодрин ида биё ида. Акбарали Шарипов менависа кароната Фиона бурда акай ҳам фамилия. Ухаба қапем биёренша. Загушот ише гуфтам мумкин нест. Добрый ю менависа ака ҳозирам да Англия ё омадӣ? Не ҳозирам да Англия. Мурод Муродов менависа ака Муҳаммад ҳамон видеои Месси чӣ шид? Видеои Месси ҳозир дар насиб кай вақте ки худоман гап хе бикун мекунем ша брат. Аловиддин Саидзода лайк монда, саломат боши брат. Нью-Йорк нависта бикун ака дар бораи Палестин. Насиб брат. Билол ака пул не умр. Некем беҳтарин видео мекунӣ. Ака пул не умр. Некем беҳтарин видео мекунӣ. Ҳеч нафаҳмидам яъне ки тира да чӣ гуфтаӣ? Короче далш рафтем. Но дар бораи пул умр бошад чира интихоб мекунӣ? Вақт, пул, умр. Албатта ки умра. Ёзи бисёр дом мегӯянд ки вақт пул меиста, вақт пул намеиста. Вақт умр меиста. Умр
задагии муомаи пулу муомаи любой чира ҳама чира ба пул ба даст оварда мешавад но вақтане а вақт и умре дар бораи имо булагиё гап занесем дар бораи имо будагиё гап занесем менависа абдуҳаким дар бораи имо будагиё чӣ гап занам дар бораи имо будагиё ҳам гап мезанам ки авваё ай асри сангиян имо уже ай мода бар омад рафт ҳозиам дар имо бошӣ худоам табхира ишқи нимаро ака кай омадӣ ай Англия ки гуфт ки ман ай Англия рафтам Apple менависа ки чӣ гигачат гиҷачап короче ям хеле менависа ман нафаҳмидам ира тоҷикои тоҷдор прикол ака дар бораи Роналдо насиб Мустафо Назиров ака дар бораи Месси видео кун насиб брат SS менависа ман чанд бор ба VPN тамошо мекунам ака ду гӯште ки ай ҳаром калон шуд лоиқи алобай хе ака комментария ира ответ додиян хай биё ответашо мехонем может интересни ягон чизе ҷавоб додиян вот дар болаи экран шумо ҳама бибинед на тамошо кун на ҷиқ пик бугу тебе не понят и бечора чӣ нагуфтае брат и гуфтае ки ду гӯште ки чихели ду гӯште ки ай ҳаром калон шуд лоиқи алобай рост мега ду гӯште ки ай ҳаром калон шуд лоиқи алобай дар и комментария дар ҳамон видеои навистагие ки мо дар бораи ҳамун зане кардем ки шавҳарша мехост бикша яъне ки мувофиқи ҳамун темаи гап туғурияем бас ака уже заеб уже браҷон хубтар фаҳмонен 180 барои ду нигоҳ кун брат комнатаи дукасай ҳар ҳафта 180 фунтӣ барои ду кас меспоранд яъне ки 90 фунт барои як одам мешавад ҳар ҳафтаи на бародар дар бораи шайх араб видео брор видео кун насиб брат таҷикистан нависонда Саиди Асрор менависа ака дар бораи Шафи Айёр видео кун бар зидди мусалмоно гап мезанад чапаш кун ранги садои умед насиб брат насиб тема интересная ки ман намедонам ки чӣ ба комментария лайк надорад уже ҳама да интересни ба Некруз Алиев мега тез видео наброр бемаънӣ меша майли хай Фирӯз мега ҳамада салом алейкум салом Саидқил Билол хандида Руслан фақат ба пеш ақиба нигоҳ кардан дар кор нест акам само собой брат мошин қад боша хай задни камера мезани так пиёда вообще дар кор нест ақиба нигоҳ кунӣ ки пешет фукут диагноз столба назана фрифрай нависта ки озод гирифтааку брат охи барои он хотире ки овозам гирифтаа брат пирпир нависта нашуд Месси 10 видео брор ҳозиям ялч броя брат TikTok лайв бозӣ нашава пула вазурат кун кадом бозӣ ҳозир бебинависем ша ответша кадом бозӣ Пётр Ян нависта ака прикин додари қад тамошо дорум меган камен нависта бораи шабтаи гуфтан вор в законе видео кун илтимос ма чӣ хел навистагӣ будам хихону бардор шумо метавонед бихонед дар болои экранаи комментария Али Назаров менависа Нурали салом бугу мардуми Торблоқа Нуралира салом бугу мардуми Торблоқа Нурали ай Торблоқ салом алейкум мис аҳамият нади ҳар хел комментарияҳора окей Саиде Шоҳ нависта ганда тарсидум хак натарс ҳаракат ку брат WhatsApp Зарина Имомалӣ хандидай топ тоҷокес топ таҷо короче хитом бихонед ханда мондай амуҷи ҳам хандидай Таҷикистан менависа брат бовар кун ба инами видеоҳоите хоб мекунам мақсад гӯш карда хоб мекунам типа дамайдакин ба афсонаҳои дурӯғ хоб мекардам ҳозир боша ба ҳодисаҳои реалӣ это тоже плюс вақте кӯдагита ба дурӯғӣ мегзаронди ҳозираша ба реалӣ Насир нависта бахшиш бародар ман 20 сол шуд шаҳрванди Россия ҳастам чаро дар забони тоҷикӣ русӣ хӯш мекунӣ накун забони форсӣ беҳтарин забон аст илтимос аз шумо хема комментария ихтияр бор дига сарака мехонам бахшиш бародар ман 20 сол шуд шаҳрванди Россия ҳастам хайт маладес брат 20 сол шуд шаҳрванди Россия ҳастӣ ин қадар забон дӯст медорӣ чӣ ба ту рафта дар Россия гаштаси шаҳрванди уҷара гирифтаи биё Тоҷикистон зиндагӣ якумуш ва димуш ки чаро дар забони тоҷикӣ русӣ хӯш мекунӣ ва дар охириш бунависта ки забони форсӣ беҳтарин ай хай забони форсӣ беҳтарин боша причём дар забони тоҷикӣ ва
Ва, короче говоря, ман нагуфтам ки забони безебай, забони тоҷикӣ. Ман просто ҳамихе гап мезанам ки ма да пакайфа брат, ҳама да забон кор надорам. Ва ягон касам мара наметавона ки бига ти хеле гап назоб, хеле гап за. И интихоби май, ма ҳам хел лаҳҷаи май, ма ҳам хел гап мезанам. ҷое ин ки метавонем бигӯем ки забоне ки ман гап мезанам дар ягон забон тааллуқ надорад, и забони май. Ва касоне маро тамошо мекунанд ки мефаҳманд. Ма ягон забона поймол накардам, ма ягон забона пас назадам, ма ягон чиза ҷаз. И тарзи гапзани май. Ма ҳуқуқ дорам ки гап занам чихеле ки ма дамефора. Вот и всё, братан. Сеқ наша. Ҳамаш мегзара. Ҷаҳо овара. Брат, ҳозир дар Англия да куҷоӣ? Агар дар Англия набошӣ, чӣ гап шид кор дар Англия? Ба кирои рафтан ҳаст Англия? ҳозир дар Англияем. Ба кирои рафтан, аки Россия ба кирои рафтан аст, аю Англия не? Забир фақир. Акай Муҳаммад фарёд намекунӣ пешит якм солат қатитем. Забир биё пешим, брат. Ина фарёд кардам. Турецкий сериал менависа ки ҷанҷон ҳама тенҷа тағаҷон шикри худо. Оид ба телефон менависа. Акам канали Шарипов Life да видео накадести мефурӯшиш. Видеои канали Шарипов Life дар ҳамин канали Исм Шарипов мебуроя. Ва вая мефурӯшум, ҳо мефурӯшум ша. Лекин ба 1.5 сомон, 3 сомон, 6.5 сомон и хеле нархати не. Каналҳое ки мефурӯшумшон, чанд та канал дорум, ай $300-400 то $1000 нақшам. Так что ма ё ки ҳамихе мефурӯшум, барое ки ҳаму даже $1000-ашам дар барои зиндагӣ кардан да ма зарплат, я ҳафтаи на жилиём да намераса. То есть я моҳашда намераса. Барои ҳам хотир ҳеҷ пул неста. У қадар меҳнате ки ма дар каналҳо кардагим, хубуш ма удалӣ чӣ мекунам, чӣ маёне ки просто так як каса бутам. Ма ака баъдӣ ё ки бахилӣ надорам ки я чиза ба як кас натам. Не, як хайр мекунӣ, як чиз дига мекунӣ, и дига канала просто так додам, ма дар канал меҳнат кардам. Ва одаме ки просто так мегираша, ваям қадраш намекуна. Барое ки просто так ба даст омадагӣ, вақте ки бихараш, ана конкретни блогер мешава. Барое ки пул додагӣ. И ба мисли реклама кунӣ. Мисол ягон одам ба каналша бесплатна реклама кунад, ва дига хеле вақте ки айт рекламаро пул қати мехара, у дар у канал вложит кардагӣ. У действительно айтай дил кор мекуна. Барое ки сум расход кардагӣ. И мотивация шумода. Ва нархҳое ки мо мондагим дар каналҳо, и реально бародаро арзоне. Реально арзоне. Саидқул Билол нависта ки ҳамаро мазоқ кадине ки ви ягон каса мазоқ накардам, брат. Ягон каса мазоқ накардам. Маҳмуҷон нависта ки видеои уро ки кушт бин навистам. И ба фикрам ягон чӣ нависондани бидай, дай ҷамада нависта ки у видеоро би да уҷа навистам, хаям ҷа ба фикртаем. Ака май комментара дидам озӣ, медорам дар таги видеое ки уро ки кушт комментариёша мехонам ва маст номехта мекунам ки ту да уҷа чӣ навистагӣ. Охир дар ҷои инамира нависти ки видео уро ки кушт навистам, да ҳамин ҷа нависуш. Ман ина уҷа хонда будам мушикар и вақт, агар дам ҷаем буд. Ғолиб PUBG хандидай памперс гуфтай. Сарҳад Абдуев, брат, гап нест, пешравитра мехоҳам. Саломат боши, брат, на лайка бигӣ. Ҷаха овара, брат, дар бораи ҷигани тоҷикӣ ворзакон акай Хуршед ай Каратибинский видео кун, дар бораи ворзаконои дига миллат мекунӣ. Ака ҷигана вестиҷи ки историяша медонаш. Да дорем история акай Хуршеда, яъне акай ҷига видео кун. Агар ки вест Тоҷикистон бидонаш, брат, дар бораи ӯ видео кардани мо смисл надоро, барое ки так ҳама медонистиян. Агар намедонистан, хай видео мекардем. Якаҷон видео страшни бро, 6-7 рӯз шид видео нест. Шидестай, браҷон, шидестай. Агар страшилка хубтар бо бисёртар дӯст дорӣ, телеграм канал будро. Дар уҷа мақсад не толка видеои каналаш дад мекунӣ, дар уҷа порчаҳои страшилка видеоро ман ҳам просто мепартам. Муҳаммад, агар историяро роҳӣ кунам, чихе роҳӣ кунам навистай Саид. Дар телеграм бинавис, дар инстаграм бинавис, ин видео логотипи ки дар болои канали май, ами инстаграми май. Акати хатима алоқа кунира наёфти роша. Дар описание будро тамоми ҷойҳое ки хатима алоқа карда меша, дар описание видеои ҳама видео нависондагӣ. Дар главни канали ма будро о каналда дар ҷои ҳамкорӣ поштаи май. Александр Тенжне ки гуфт МС Шарипов 1 ҳафта механдам дига. 1 ҳафта гузашта рӯи видео. Хандата бояд обновит кунӣ, яка братам. Муҳаммад 22 салом. Алейкум салом, брат.
мементо. Салом алейкум бро, оставь свой номер. Ва алейкум салом бро, номер монда наметонам. Роҳи қатима алоқа кардан ҳамаро ҷине ҳамаро шастай брат дар боло ма гуфтам. Муҳаммад Қурбонов аддуши саломат боши брат. Акбарали Шарипов фамилист нависта ки салом алейкум. Ва алейкум салом Муҳаммад зинда боши. Душман зери по бо таги сламсита ғам набоша. Таги амира мегӯ брат. Ва пише ғам нестай ташта брат раҳмат. Салом алейкум акай Муҳаммад роҳнамуд. Салом алейкум акай Муҳаммад дар бораи бизнес кунем миннатдор мешем, гапат надорам, зинда боши. Саломат боши родной Насиб. Раҳимзода нависта акаҷон якта дар бораи клоун убитса видео кун, пешаки раҳмат зида дорем. Насиб боша брат. Манучер мега салом ака дар бораи Манучер мега салом ака алейкум салом дар бораи мотоциклчиҳои пешинаҳо хулиганои Россия видео шава ака зур мешава. Насиба неки айсар хонум мотоциклчиҳои пешина дар бораи мотоциклчиҳои пешина хулиганои Россия ту байкеро дар назар дорӣ. Дар бораи байкеро ма даже дорум ята видео дар канал. Идрис мега салом ака дар бораи Месси и Фаластин ки Насиб брат. 34 салом ака дар бораи Криштиану Роналдо. Насиб Юсуф хеле ҳам дароз нависта яка хушрӯ мехонем. Тайёршин. Салом ака алейкум салом. Шумо сафар дар замон гуфтин. ӯ бародармон дар бораи видеои шумо гуфтай. Ма як моҳ пеш дида будум, баъд кори худам да ёдам зад. Айчи сабабае ки коре мекунӣ, аммо кор дар ёдат мезана ки ма амира як бори дига такрор кардагим. Баъд ҷавоб тиен акаш задорум. Комментар рехта брат ма мефаҳмам, барои медонам ки ту чӣ гуфтанӣ, но агар ки дига одам бихона намефаҳмам, барои камтар хато нависондистча. Яъне ки и бародар гуфтание ки ягон кора мекунӣ, да ёдат мезана ки гӯям кора кардаӣ, лекин дар асл накардаӣ ягон вақт. Окей гуфтанӣ бидӣ. И махсус теория дора, барнома калона гап дароз мешава. Агар форатон дар бораи ами феномен фаҳмидан, комментариядан нависинша. Дархоста. Юсуф ҷон менависа ака ҳозир рафта меша Англия. Дани момент вақте ки видео баровардастам, нашидеста агар ки шава, ма ҳатман видео мекунам, эълон мекунам. Ҳатман ира шумо пропустит намекунед. Сафархон Талбаков нависа салом Муҳаммад брат дар бораи ютубер сами багати ютубер мистер Бист. Биста дар назар дорӣ. Окей брат. Қуръони Карим нависта ака илтимос ҳами комменти маро бурӯриниш дар каналтон. Канали худ буромад брат. То есть комменти худ буромад. То есть ки навози буромад. Ака дар бораи Амир Олимхон видео ка Насиб. Ака дар бораи Титаник полни маълумот ша ҳамаша илтимос. Титаник ма уже кардагим ку. Шаҳноза лайк мондай. Саломат боши. Салом маладес Муҳаммад ҳами Англия чихел брем. Боло дахай гап задем дари борааш тоб такрор нашава. Салом алейкум. Алейкум салом. Таҷмуз нависта акай Муҳаммад подписчикота бугу канали мада дастгирӣ кунанд пешаки раҳмат. Таҷмуз то будуроен каналаша дастгирӣ кунед. Ина Радноиҷон гуфтам. Ҳаким Сафаров аддуши 31 аддуши, Тақдир аддуши, Муҳаммад Шариф аддуши, Таҷмуз аддуши. Ака ҳозир рафта мешава Англия. Ира гуфтем салом алейкум ака ҳозир рафта мешава. Салом алейкум. Бисёри бад нависта будай. Салом брат сози хуби неки гапат надорум. Ҳамаи комментора мехонӣ. Ма то ҳаму ҷойша мехонам ки уже мондашам агар мақсад им аз состояниша аҳамият натиҳед ва хафам нашен дар ягон ҷоиш ки як баъзе комментарро нахондам ё ки дар ягон видео дар ними комментҳо буд кардам видеоро ба ҳам ҷамъбаст кардам барое ки ай насибтон вобастагӣ мекунад ки комментариятон дар рияди чандум қарор дора ва дар видео меғалта ё намеғалта. Мешава видеое ки мумкин ма 10 комментариаша бихонам тамом. Эҳсон салом алейкум салом брат. Бародар дар бораи калимаи Зеус як мефаҳмонди Насиб хай партовша ака чира брат. Доньер Раҷабов салом алейкум салом. Франс як видео кун тамом ами ята брат. Беҳрӯз нависта МС Шарипов фарбешидай ранг рудро вардай. Ака фарбешидан ман намедонаму, ма ҳам хеле ҳастум ки будум, ҳам хеле қоқи чувак неки МС нерад наҷон SM оли реп нависира сар кардум, баъд МС уже мешава гуфта ҳозирашда эсемай. Так, Франс бародар Тоҷикистон давор буд. Аки охиронашона нухтана савол дора намедонам ки пурсиси ки дар Тоҷикистон брат ҳам вор буд хеле гуфтаси ё ки гуфтане ки конкретно вор буд. Ака дар ҷавоби ту
қариб ҳама кабинетода аст. Баъд UFC-ра маҳкам кардан ҳамура мегӯм. Саид Шоҳ навишта. MS ҳафтум лайк қабидем брат. Знаеш ки комментариям ба фикрам ки уже буд меша ҳафтум лайк агари боша аямиҷият нигоҳ кунем да. Аддуши дар микрофонот пуф накун, шумуш безебай дай thank you. Пуф накардам брат. Баланд кардам звукма. Так, аз видеоҳои шумо дар канали худум гузорум чӣ мегӯед? Жалоб мезанед, хуб мешавад. ира ман ҷавоб додагиам. Бо обши ҷавоб метавам. Ягон одаме ки мехоҳад ки видеои маро бигирад дар канали худаш партояд. Якумаш ки видео 20 рӯз, 1 моҳ гузаштагӣ боша ай баромади видео дар канали ман. Это первое, чтобы ман жалоб назанам. Дуюмаш ки вақте ки видеоро мепартоянд, дар болои видео нависен ки видео аз YouTube канали SM Шарипов гирифта шудагиа. Ҳамин чизҳоро фаромӯш накунед. Барои чӣ? Барои ки вақте ки видеои маро дар дигар канал мепартоянд, ман вақт ҷое ки авторские праваро мебинам, ман дар уҷо хабар меям ки дар кадом канал партофтагиа. Вақте ки ман даромадам дидам ки ҳамин названиярам хе мондагиа, датаи баромади видеоша нигоҳ мекунам ки видеои мисол дар канали ман уже кӯҳна шудагиа ба партофтиянд, уже ман мефаҳмам. Лекин ман бинам ки ҷои канали маро номша вообще шаки диану не то что дар болош навистагиан ки видео аз канали SM Шарипов, дигар чӣ навистиянд, яъне ки ҳамчунин пешниҳод кардиянд ки гӯё у канали дополнительный ма боша ё ки ҳамчун канали худшон гуфта пеш бурдасия. Ман хелиёро ҳамаша жалоб мезанам, удалит мекунам. 4 та видео дум ба дум мепартои, ман ҳамаша як бора жалоб мезанам, канал удалит мешавад. Так что инем условияҳои ман қати партоен, марҳамат, дигар вариант қати не. Барои чӣ? Барои ки як видеода дафига вақт сарф мешавад брато, просто абид намешавад вақте просто так медозам видеото. Дамир Мирзаев, кори Англия тамом кардӣ? Ҳаво брат, тамом. Мустафо Назиршоев, салом алейкум. Салом. Заказ кино филми другие Америка зури бад будай неки ма Америкара надидам. Зур гуфтиам ҷаша. Хело бародар нависта Америка рафти, Америка ди зури бад будай. Америка зури бадай, но ма Америка нарафтам охи брат. Ма Америкада нестам, ма Англияда. TikTok live ҳаму бошӣ меша ҳами сол ё не? Кадом бошӣ брат? Дар таги ҳами видео навис. Чиро дар назар дорӣ? Ё ки дар Telegram ё хубтараш бидороб навис. Шарипов коро дар Англия чихеле коро тен шигрихто брат. Дар иҷо гуфта будам ки бошкар. Шарипов ҳақиқата гап замига. Во. Ба ман дар куҷош дурӯғ гуфтам. Ягон гап вақти гап мезанем бародаро, пура нависен. То есть нависа ҳар Шарипов ҳақиқата гап зад. Ки чӣ гуфтам? Ё ки ту дар пораи асоси чӣ гап задасти? Ё ки кадом гапа ман ноҳақӣ гуфтам? Короче, бифаҳмон ки в чём претензияйта. SD Ярф аддуши брат. TJ футбол аддуши. Саломат боши брат. Саидқил Билол аддуши. Икром Рустам аддуши. Саидқил Билол аддуши гуфта Ислом Икром Рустамов раҳмата. Ина уж бо даболо мара мега ки ту забони тоҷикира русӣ қуш мекунӣ. Раҳмата. И чие? И ба кадом забонай? И бародарам знаеш забони хича дора. Хулиган аддуши. Саломат боши брат. Лайкагир Азимҷон нее бо гирифта ниша. Сангин Мурод Давлатов мажор аддуши. Мадина аддуши. Саломат боши. Нурулло Азизов аддуши. Саломат боши. Авик МС Авик аддуши. Саломат боши брат. Кола ака англисида гап зада метавонӣ? Не брат, ман ҷавобш додам. Бачхе кор мекунӣ нависта, кор намекунам. Франс записок тежикида вор ҳаста видео бикун. Майли брат. Манук 89 аддуши. Мин Шари Рашид. Бача гум кун ссилкаи ҷанговарора ба як бона рекламаш кардӣ. Ба як бона не, ман ва открыто реклама мекунам брат. Гумуш карда наметавонам барои он хотире ки шумо беғарзаи комментария бо ҳам комментария базур менависед. Лайки паданалат чие ки лайка шумо намемонед. Майли ҳамаш тамошо мекунед, дар канал подписатсия нестед. Хелтон ман мера намедонам. Аки бо гап назада айвонаш ки шумо суперчат истифода намебаред, комментариҳои платни наменависед, ягон намуд молиявӣ дастгирӣ намекунед. Чӣ ман газет мехонам? Ба ман одами зиндаем, ман бояд ягон доход дошта боша канал. Сафархон Талбаков ака нависте. Окей додар. Ждём мистер Биста дар комментарияш бинависте. Аддуши Алишер, саломат боши брат. Ином айбае айб шери нар нависта. Аз букмекер аллергия дорам. Тупоё ва ғуломи рӯзҳо барои бурд кардан дар букмекер. Бисёр ақли калон лозим ҳаст ки алгоритми ҳаму бозира фаҳмию бояд донӣ дар кадом команда ставка монӣ. Масалан ва айрӯи ставка бисёр соҳиби сум хона ва мошин дан.
братан, дар видео ма гуфтаистам ки ҳамун шахсҳое метавонанд бозӣ кунанд ки бозиро мефаҳманд. Окей? Ма ҳамин намуд мухлисоеро даже дидагием ки вот да чиво следит мекунанд барои ягон команда, барои ягон бозӣ ки вай пашти зарани медонад ходи бозӣ чӣ хел мерава, вай пешгӯ нест, фолбин нест, ки анализировать мекунад. Аммо ин навози ман намедонам ки вообще ҳами Криштиану Роналдо ММА ҷанг мекунад ё ин ки крикет бозӣ мекунад, вообще теннисиста ё ки вообще ё ки рэпера. Барсалио нависта соат 22:48 таҷикеда. Маҳмудҷон Ҳасанов нависта руд сафед да я видеот комментария нанавистам. Ҳамаи комментариёро ҷавоб додӣ, я бор мара ҷавоб битӣ. Ҳамаи комментария. Руд сафед да я видео комментария нанавистам. Ҳама комментариёро ҷавоб додӣ, я бор мара ҷавоб битӣ. Братан, камтарак логика нест да комментария худа нигоҳ. Руд сафед. Хайр, ма и так сафеди красавчикому, ну дальше. Да я видеот комментария нанавистам. Хит кардем да я видеои ма и одам комментария нанависта, бародар. Окей. Ҳамаи комментариёро ҷавоб додӣ, я бор мара ҷавоб битӣ. Ту даво видео комментария нанависта будӣ, ку ма чӣ хел ҷавоб дидим, брат? Без обид. Так, бу чидани комментариё да видео чӣ гуфтанем? Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.